Россия ҳатман, агар камтарак заифии худро ҳис кунад дар нисбати собиқ давлатҳои ҳамин Шӯравӣ, ҳатман як болои муҳоҷирон даст мезанад. Масалан, тарафи заифиро мебинад. Мана имрӯз бинед, ки аллакай зиёда аз 100 нафар аллакай муҳоҷирони тоҷик ба Тоҷикистон баргаштанд, балки бо чӣ қадар дигар аллакай дар ҳарос ҳастанд. Ну, как в газете написано, много они не сделали. Вот. Надо было отпустить или условно дать на первой судимость. Надо было условно дать. Наши власти скорее посадить. Аз як тараф, агар ба қонуни умуми ҷаҳонӣ мо агар риоя кунем, назар кунем, ин дуруст аст. Аз назари дигари ман, фикри шахсии ман, ин ба давлати Тоҷикистон, ба мисол шаҳрвандони Тоҷикистон, албатта, ин як паҳлӯи сиёсиам дорад, як мушкилиам оварданаш мумкин аст, барое ки мо зиёда аз 1 миллион муҳоҷир, мисол, дар давлати Русия дорем, ки фишор ба онҳо меоранд ҳатман ба ҳар роҳ. Барои Тоҷикистон ин як зарбаи калони иқтисодӣ аст, бидуни ин зарбаи сиёсиам аст. Тасаввур кунед, ки агар 50 000 кас ба ин ҷо биёянд, 50 000 касе, ки норозӣ ҳастанд онҳо, он норозигӣ ҳозир нисбати Русия аст, шояд ки норозигӣ нисбати ҳамин ҳукумати Тоҷикистон шавад. Дар он давра фикр мекунам, ки барои Тоҷикистон инҳо ҳам аз ҷиҳати сиёсӣ ва ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ он қадар созгор нест. На уже на уступки наш президент все равно пойдет. Он не такой. Я ему верю. Он просто, наверное, еще это хорошо не разобрался. Он все равно их отпустит. Бояд сартиам рафтан. Барои чӣ? Барои ин ки тоҷикои мо дар Русия кор мекунанд ва ёда қим месанд. Байни ҳамин мухолифат чӣ дар коранд байни якдигар? Ҳамин барои ду урус шуда, унҷо тоҷикои мо анҷо сур мекунанд. Ман фикр мекунам, ки ин ба ҳазорҳо оилаи тоҷик бетаъсир намегузарад. Дар шароите, ки дар кишвар нархи сӯзишворӣ боло аст ва мардум бо баъзе проблемаҳои дигар, аз ҷумла норасоии барқ ва дигар мушкилиҳо мувоҷеҳ ҳастанд, ин мушкилӣ метавонад бо вазъро боз ҳам печидатар кунад. В любом случае мы не выиграем от этой ситуации, то есть не выиграем на по ощущениям каким-то, да, то есть в каких-то конкретных фактах. А если брать глобально, то есть, может быть, какие-то от этого будут выгоды, наверное, будут какие-то. То есть, может быть, мы наконец сделаем шаг к тому, что пора научиться жить самостоятельно.